салому алейкум дӯстони гиромӣ. хоб сафар кардем тарафи тоҷикистон. ҳозир дар аэропорт Домодедово қарор дорем. аллакай регистратсияра ҳамаро гузаштем. хоб дар зала аҷдани қарор дорем. ҳамҷа як ҳодиса қати рӯпарӯ шудем. бардоре ки борои дастӣ мегиранд рушной. аммо камтарак ҳаҷмшон калонтаракай. хоб дар ҳамҷа як аровача мондагиай. чанд будака 40-60 тахмин 40-60. мақсад ки агам сумкае ки мегирен ана мақсад ки баландиш 40 боша пама дорозиш 60. ҳамин хел тахмин ҳамин хел аровача мондагиай. аниқ мақсад аниқ дақиқ намедонем. аз агар ҳамин зиёд боша ё 2500 мақсад мегиранд ё ки мегардонанаш. ҳозир ин бачаҳо чанд кас дар ҳамҷа саргардони ҳамин коранд. ҳар касе ки сафар дорад хоб мақсад дар ҳамин масъала эҳтиёт бошед. мен ҳаминҷа ё борои даститона мегардонанд ё ки суми зиёдӣ сарф мекунед. худо нигаҳбонтон. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед.